اوریف منگل بایف دوجوی۲ سال چاررمم رشته ژنالیستیک های دانشگاه دولتی اشاری والگای روسیه در قطلی اوادسی اوه ای این دانشگاه تائیس یا طله نه ارب دور می شود بین به یرهای دریافته بین اون مناسبت های عاشخنا بوده است و گووی او رشک سبب منخشه و کوشتور مالما از سوی دوجوی دوست داشتتر شده است کوشتا روز یفته یوننی سال ۲۲۴ در منزل طله در کوچه مرشال کو فشار والگدا رخ داده است، бино ба фарзияи хадамоти матбуоти раёсати тафтишоти вилояти волгада сокини бистҳашсолаи волгада дар заминаи хусумати шахсӣ ба вуҷуд омада тасмим гирифт ки зани шиносашро ки қаблан бо ӯ робитаҳои наздик дошт мекушад рӯзи 7афи июни соли 2ч мард ба хонаи он зан дар кӯчаи конефи шаҳри волгада омад дар он ҷо ӯ зани сишашсоларо боғӣ карда ба аъзои аётан муҳими бадани вай чанд зарби корд зад дар иттилои расмӣ дар бораи сабаби муноқишаи байни донишҷӯ ва устоди донишгоҳ чизе ба ҷуз аз хусумати шахсӣ ба вуҷуд омада гуфта нашудааст вале баъди куштани таисятулина мингилбоев кӯшиш кардааст ки худашроҳам бикушад вале ноком шудааст ӯро бо захми корт дар қафаси сина аввал дар бемористони маъмулӣ бистарӣ карда баъди он ки додгоҳ қарори ҳабси пешакияшро баровард ба беморхонаи маъбас интиқол доданд дар робита ба ин ҳодиса бар асоси қисми якуми моддаи яксаду панҷ кодекси ҷиноятии русия бо иътиҳёми одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ кушоданд бар асоси ин банди қонун баориф менгилбоев аз шаш то понздаҳ соли зиндон таҳдид мекунад муаллимаро рӯзи ёздаи июн ба хок супориданд аз таисия тулина ду фарзанд яке дувоздаҳ сол ва яке амагӣ ҳафт моҳ дорад ятим монданд таисия тулина да сенти кафедраи менеgменти اینوستانی و ایدارکونی لویه ها در دانشگاهی ایدارکونی اقتصاد و حقوق شناسی دانشگاه دولتی ولگه بود و یکی از استادان بهترین این مکتب اولی به شمار می رفت و سال 2021 به دور نیمه نیهایی آزمون لیگ الکترون روسیه رو افته سال 2022 رساله علمیش رو حمایت کرد بس از نمزد و سزاوار عنوان نامزد علمه اقتصاد شده بود. ориф менгилбоев низ аз ҷумлаи донишҷӯёни фаъол ва пешқадами донишгоҳи волгада дониста мешуд ӯ ҳатто раиси иттиҳодияҳои донишҷӯёни хориҷии ин донишгоҳ буд ва дар расонаҳо дар бораи хубиҳои таъсил дар русия доим мусоҳиба медод аз ҷумла рӯзи ҳафти ноябри соли дуазорубистсе дуруст ҳафт моҳ қабл аз куштани таисия ориф менгилбоев дар мусоҳиба бо тви волгада қисса карда буд ки ӯ ҳангоми таъсил дар ин ҷо ишқи худро пайдо кард و اکنون می با او ازدواج کند داستان عشق کوتو و با چنین صورت تلخ و فوجوی به پایان رسیدن عشق عارف و تئیس را یکی از رسانه های مالی در چند جمله قصه و خلاصه کرده است نهایت تلخ و فوجبور این داستان عشق این شد که تئیس تولین در زیر خوک خفته و دو کودکش ماند و عاشقی او در نهایت قتل شد با زخم در قفس زیناش در بیمارستان مابس خوبیده است ва ба ӯ солҳои тӯлонии зиндон таҳдид мекунад